Misoli 37 системи модулҳо. Чрак мо ин системи модулҳоро байни ду ифода ҷамъ тарк карда метавонем, лекин боз ҳам дигарак тақсиму зарбам карда метавонем. дар кадом вақт тақсиму зарб истифода менем? Вақте ки ҳамин намуди саволҳои мураккаб бошад, ки дар дунаш x, y зарб шавандаҳо дошта бошад, мо ин дута модулро байни худ тақсим карда метавонем. Мисли зарб тарк карда, ҷамъу тарк кардамо тақсиму зарбам карда метавонем. Вақте ки тақсим мекунем, бибинем бояд бинависам 2x минус y, x зарб y, хати каср тақсими 2x ҷамъ y, x y баробари 24 тақсими 120. ва дар инҷо ихтисор мешаванд баъзе ифодаҳо ва чӣ мемонад? Дар инҷо x ва y ихтисор мешавад, 24 ва 120 ҳам ихтисор шуд ба 1 тақсим 5 ва чӣ мемонад? 2x минус y 2x ҷамъ y баробар аст ба 1 тақсим 5. биёед акнун барои нақстар дидан алоқа байни x ва y зарни дарун ба дарун мекунем, яъне зарби таносуби 5 зарби 2x 10x минуси 5y баробар аст ба 2x ҷамъи y. ва аз инҷо чӣ мешавад? Байни x ва y алоқа аст. x-ҳоро ба як тараф, y-ҳоро ба дигар тараф ҷамъ кунам, 8x баробари 6y мешавад. ва аз инҷо ман метавонам ки агар ба 2 4x баробари 3y навишта метавонам. акнун ман алоқаро чӣ кар навишта метавонам? x баробари 3y тақсими 4 ё ин ки y баробари 4x тақсими 3. ва инро истифода бурда дар яке аз модулҳо монда кор мекунам, x ё y-ро меёбам. биёед дар якумаш монам 2 зарби 3y тақсими 4 минус y қавс x чап 3y тақсими 4 зарби y баробари 24 аст. яъне акнун модуле ки бо як номал ба вуҷуд омад, ҳаминро бояд кор кунам. ва қавсҳоро мекушам, модулети квадратӣ мешавад. махраҷҳо бояд ям биёед ягон 6y мешавад минус 4 2y тақсими 4 зарби 3y квадрат тақсими 4 баробари 24. дар ин қавзи якбора кор кардам. ва аз инҷо чӣ ба вуҷуд меояд? ихтисор карда мешавад. бинем ихтисор кунем 2 ва 4 2 мемонад, 8 мешавад 3y куб баробар ба 24 зарби 8 ва y куб баробари ҳар тараф ба 3 ихтисор кунам 24 зарби 8 тақсими 3 яъне 64. аз инҷо y баробари 4 мешавад. агар y баробари 4 шавад, мо аз ин ифодаҳо ки байни x ва y алоқаро медонем. агар y баробари 4 бошад, x баробар аст ба чанд мешавад? 3. ҷои y чанд? 3 мешавад. ва аз мо чӣ мехоҳад? аз мо мехоҳад ки x ҷамъи y-ро ёбем. x-ро ёфтам, y-ро ёфтам, ҳар ҷамъи ҳарду инҳо 7 мешавад. ҷавоби мо 7 мешавад.